اگر صبح است جناب چند سال 30 سال میشه. салом дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон, салом ба ҳар яку яки шумо бародарои азиз. Хуш омадем, хуш омадем. И чӣ хел бифаҳмем, инами қодам дар омадаи лайк камай. Ман зиқ шидистам чуто. Кучка ҷавоб те, салом алейкум, салом. Ҳоли нав дар омадем, сразу ҷавоб те. Охи чия ҷавобатон ҳоз як дақиқа бисем, ман аввал бухонам, аввал салом алейкум. Салом алейкум, салом, салом, салом ба ҳама. Салом, салом алейкум брат, лайка биқав, гап нест, ҳазор раҳмат. Салом алейкум, салом. Кучкар ҷавоб те. Салом айнояи Шаҳритус, мардуми Шаҳритус хуш омадем. Салом Кучкар, ва алейкум салом ба ҳамаи шумо бародари. Кучкар Бэтмен, привет. Ёсин, привет. Салом акай Шеринар, ва алейкум салом. Кучкар, салом алейкум. Новосибирск будаи? Ака салом, ай фирмони надодиш. Якум лайк худам ҷиқидам. Гап нест, спасибо барои лайкҳо. Гап нест, ҳам ба ҳамаи шумо раҳмат бародаро, ки ин қадар моро дастгирӣ мекунед. Чира лайк мемонад? Лайкай пайкай биҷиқ ҳамуҷо меша. ҳамуҷо раби ма чи? Кучкар, салом алейкум дӯстони азиз, Кучкар. Салом алейкум ай ёвон, мардуми ёвон хуш омаден. ҳама каса бародарои азиз хуш омаден. Худованд ҳар яки ёки шуморо нигаҳбон бошад. ҳамеша сарбаланду хонобод бошед. Чӣ ба кам 102 нафар яна 105 нафар шид? 34 та лайк ака. Зиқ шидам, 34 та лайк, зиқ шидам. Мурад, салом алейкум ака Кучкарҷон. Салом ай Москва, ай Люблинский бобои Мерган обнимает мекуна ку ҳаму прикола бумон дар канал худат боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Гап нест, мешавам. Зинда бошем бачаҳои Фархор, ака Кучкар, зинда бошем, хуш омадем. Созен Кучкар ягон зана ки шукун нестай. ҳоли худмон кофтестем. Хуш омаден ҳама каса бародаро. Антошка дар гиҷои Антошка ҳозир нест. Антошка нест. 35 та лайк, ина 40-50 та шид. Салом айнояи Қубодиён, хуш омаден. Кучкар Бэтмен ба пеш, Гиргалии ТВ, гап нест. Кадомида видео карди? Кадама видео карди? О, кадагим ҳамин рӯз ки пага меброя. Ака чӣ ба иққадар дер эфир медроӣ? Эфир медроем акаку. ҳамин фақат сиём кадем. Салом алейкум ака, сози хуби корис нақл кан илтимос. Гап нест. зинда бошем бародарои азиз, ҳама каса ташаккури зиёд кем ки дастгиримон мекунед. Спасибо. Кучкар стоп. Кучкар стоп. Стоп. Ака майдакиёда чанд сола будӣ? Майдакиёда тақрибан я 70 ё 80 сола будум да майдакиёда. Ака чо кади Кучкар мешава, ҳеҷ гап нест. Салом алейкум акай Кучкар аз ғарибӣ. Мардуми ғариб хуш омадем бародарои азиз. ҳамеша сарбаланд бошен. Салом ай балҷувон Кучкар, чӣ хеле мешава, раҳмат. Лайка айчо меҷиқан. Наистай лайка ҷо меҷиқан. О, ҳамхали кунем. Салом. Кучкар чота камнамои ҳамиҷо даем ёсин братан. Сай тароноку.
توب کوچکار سلام علیکم خوبه کمی شرمه سلام ای وحدت مردمی وحدت خوش آمدین سودا نقل که کدام سودا اکا سودی چیه نقل کنم سلام علیکم اکا کو یگان پریکولی خر که گاب نیست سلام کوچکار ای بربت سیتی ای پیشی یوار چی سلیموشکا سیموچکای چی ای با ای کجا ای بربت بوده اینا یا دستگیری کنین که اکای کوچکار بد منه ای گاب نیست прическа да гап нест ака як саломи прическагӣ те ака ассалому алайкум бародари азиз хуш келибсиз салому алайкум ва алайкум салом ба ҳамаи шумо бародари азиз духтараки очам хуш омаден лент чи супер кучкар биги дега гап нест ҳазорама кучкарбет мен як саломи тоҷикона аз уфа ва алайкум салом тоҷикобод кучкар номарди чиба салом алайкум ай бачаҳои ванҷ мардуми ванҷ хуш омаден салом кучкар салом ай иркутск област салом хуш омаден бародари азиз акай кучкар биқаб 100 талай гап нест салом ака сози тани зиндагӣ хубам мешавад акай чиба қати мугам бо ҳозирон нестӣ ҳозирон қариб 6 мошин нестм салом бародар сози ба пеш ҳазор раҳмат муҳаммадҷон майли хай дар паноҳи худоҷон бошед ҳазор раҳмат расул салом аз номи бачаҳои сарбанд хуш омаден салом ай мумиобод хуш омаден салом ай қишлоқи чаламантоқ хуш омаден ака дар ғарибиам опели мурдакаша катӣ мебинам мошини атам ба ёд гап нест тияр музик салом ай германия федяҷон федя ҳазор раҳмат барои суперчат навистанат ҳазор раҳмат братҷон саломат бошака сабина кани салом ай номи бачаҳои куллоб салом аха ай кумсангир зинда бошед маҳина теҷе салом ай номи шаҳритӯс раҳмат хуш омадед салом алайкум челленҷ кай меброя интизорем челленҷ насиб боша пага меброя интизоршен салом ай номи бачаҳои ноҳияи ҷиликул хуш омадед салом алайкум шумо нағзме аз истаравшан калачаи калон хуш омаден мир аюбов кучкар биги лайка брат ҳазор раҳмат кучкар саломат бошӣ ҳамӯ аруса нишон те кай эфир кунем кучкар як приколи девона ки гап неста братано лайка руғани айноми чи ака салом саломатӣ хуба мешавад гургал тв хуш омадед кучкарҷон ҳамин дар барномаи мешиносиёне барноматон мешава ина сабина ози я саҳна нақл мекунад биё я латифа сабина я латифа нақл мекунад федя ҳазор раҳмат бародарҷон барои суперчат биёҷа хушрӯ нақл ки охир хай соз мегум хай фалончи номша мегирем ягон та чихелай меги фисинг буд дугирак буд ҳар гапш меги як ҷои калонда кор кардем куҷо банкда кор иша мепурсим каро ҷои калонда фисинг буд дугирак буд ихе буд ухе буд ҳар гап меги ва охир дахелам мардак ти ҷо кор намекунӣ фаҳмиди бездилники мардак кай шумо фисин дугирак меше ягон ҷои кори созда кор кунӣ чхалай Даша
یا خیلی نمیگه شما کار فیسی میشین دیگه. دایی چند سال شما که فیسی میشین سلامت باشین. تشکر زیاد شما گوش کردن لطیفه سابرینا را. همین گردنی خوبه. سلام اکای کوچکار یا بار نامی مرا بگی. سعید اکبر ایبادوف خوش آمدی برادر عزیز. سلام از سانت پترزبورگ. سلام علیکم نامردی مراد کوچکار جان باز کی میشوه برنامه میشناسی یا نه یا که نه اگر میشد در برنامه تون دعوت کنید اکای قربان سفر گاب نیست میشوه همش میشوه بیم تلفنت بالاتر اینه آخه دور کنیم شاید چشمان نمیبینه ها اکا کشکا برنامه میشنسی نه دین سلام اکا کشکا برنامه میشنسی جمشدی حلیم فراد کنه جمشدی حلیم نه همش میشه کوچکار یک سرودی خیتوی خون تمه هو تمه تو تمه هو تیمت سوپر چی؟ سوپر چت کتی نویسنش اوه گرگالی تیوی گرگالی تیوی فوریده همه کسا برادرای عزیز کسی که ایکی جایی که هست نیست آبشیم با مردمی تاجیکستان سلام خدمت میرسانم خداوند هر یک و یکی شما را نگهبان باشه تشکری زیاد برادرای عزیز سابرینا را نشان ده سلام ای کارخانه گرمان چی گرمان زنده باشین خوش اومدین سلام اکای کوچکار лайка бахабанан задам экрани телефоном салом айноми борбад бачаҳои борбад хуш омадем барои чӣ ҷавоб наметӣ ҷавоб додестам ку ашуров акай кӯчкар бурудмон тенҷ мешавад буруд а буруд гап нест 01 турам короче говорят ку ҳамту хит кардӣ турам дар сари ҳамту ай боло нури чашмот рафта чӣ инҷо хеле бародарои азиз неми сиёёра мебинем мо як барномаи челленҷтопа сёмка кардем инам хеле азобм дод агар ҳама инам дастарум любой чизаша кидан дар челленҷтоп будем омадем ҳам қамешум намерова дига чизе шакидаи дига намерова саҳар тамошош кунем дастгирӣ кунем лайкотуна биҷиқен шаб примериш сар мешава дар ҳамун примериш ҳам шумо лайкора биҷиқен тайин мешава кӯчкар сағира нашинохтӣ шинохтам акай кӯчкар як суруди ҳиндиски хон сансуки майлабе зимруме дивана чӣ хел зуд шуда сабринара нишонте салом кӯчкар аз россия ва алайкум салом барои чӣ ҷавоб наметӣ ҷавоб додесем сабринара нишон тест эфир кунака гап нест салом акай кӯчкар аз истанбул хуш омадем дар барномаи мешиносиёне фирӯза ҳафизоваро даъват кунед ҳамаш мешава ой сӯста ҳамаш мешава бародарои азиз хуш омадем ҳама каса хуш омадем кай мебирояд пага мебирояд насиб боша зури бад кӯчкар сообщение намехоҳам сообщениеро хондестам як суруди модар гуфт мисли модарат ман модарам бо муҳаббат ман туро мепарварам аз ҳамин ду модаре ки дар сухан вой баъз карда он яке мо дар ватан кӯчкар ягон карта надорӣ сумуд партоем карта барои сумпартои карта пурра карта меҳоем салом кӯчкар аз номи бачаҳои нуробод хуш омадем бародарои азиз
барои суруд раҳмати калон. Саломат бош акай Кучкар, ҳофиз мешидӣ, овози хуб доред. Ассалом Кучкар аз Дубай. Чах гапу чап, хуш омадед. Салом. Суруда хонду ки дар байн реклама шидӣ. Кучкар брат, як суруди туёна бигӣ. لطه بستم در تگی دروازتان چمرایی میکنم خانتان لدن برادر ای دفت تورتا دستری کی میشکن خیلی با میبینیم دستری کی میره کوچکر یه بار ما را نگاه که گب نیست قبیل. سلام بچه های مسکو خوش آمدیم. канали асли Ҳоҷи Мирзо Нур ТВ реклама кунака гап нест. Салом акай Кучкар, суруди ғарибӣ. Гар бимирам дар ғарибӣ Тоҷикистонам баре. Салом Кучкар, Бэтмен Сабринара нишон бите. Сабрина шу дора. این اینجا صوف همی یک کس پایدو شده گه اینه چی نیسته گه ماشا مدوید این در همه باور کنید کدوم افیر کنن همی را اهمیت بتین که این همی چی شد از سری چیو میشه کده خیلی کم خیلی های این اینجا هم در اومده این اینجا هم چه شکلی سیده یک سرودی پدر یادارم پدری غمخوارا پدری غمخوار و خوش گفتارا. زنده باشین دوستان عزیز. سلام اینای بچه‌های واسه بهترین سلام سازی کوچکر تو هم یک کنکورس نکردی ولی یک کنکورس نه یا چی همون ماشین من میگم چی کنم ماشین ما در کنکورس بمونم یا اوپل اقلان چی کنم یا اون ماشینی خوبتر کنم ماشینی کمتر بالاتر بگیریم آخه اوپل کاروان کسی اوپل کاروان میفروشه اوپل کاروان میمونیم. سلام ساز کوچکر تو هم تایوتا شما اوپل کاروان مونده. سلام چخیل شما سازی یک سرودی عاشقی خونیم. شبها به یادی یارم خوابی خوش ندیدم غمهای عاشقی را در سینه جا نمودم خدایا تشکری زیاد در آوازت صدقت دادم گپ نیست چی و ازریم акай Кучкар я бор мора нигоҳ ки гап нест Кучкар дар ҳаётат намоз хондагӣ ҷавоб те Кучкар Сабинара ма мегирам Сабина шу дора. Салом алейкум ака салом алейкум акай Кучкар як ғарибӣ бихон шамолак мевазад با برگی گندم مسافر گشتم در شهر مردم شمالک میوزد با برگی گندم مسافر گشتم در شهر مردم. زنده باشین مردمی غریب خداوند هر یک شما را نگهبان باشه. سلام علیکم акай Кучкар. акай Кучкар як асли ватан айки ҷой ча ҷои ака мегуфтен ростша асли ватан Ҳисор. салом айёвон Кучкар хоҳи айноми Рамазон тамоми мардуми ноҳияи Муминобод салом гӯ. мардуми Муминобод салом айноми Рамазон туи кулоб чанд сум мерай туи ҳозира туи намерем дига. ассалому алейкум айноми бачаҳои Хуросон аз ғарибӣ Санкт Петербург. хуш омадед мардуми Хуросон. эфир чӣ ба часпид Кучкар як аз реклама кард дар дилм занг зад акай Кучкар
акай кучкар мардак бори чанд ха подписчик дорӣ? Подписчикҳоро ман худам дида наметавонам, леки ира ҳамун касе ки шуда ҳамун метавонад дида. Хеле ҳар рӯз мегем ша ҳуй мекунам. Салом айноми Суроб, гап нест, суруди падар. Гап нест. Салом кучкар айноми Корея. Мардуми Корея, хуш омадед. Добро пожаловать, добро пожаловать. Нев Таджикистан. Спасибо за суперчат. Салом бародар, салом будед бачаҳои фархор. Мардуми фархор, салом, салом. Туи клуб чанд сум мерен? Туй намегардем акаҷон. Агар хе даъват кунем мегем ки биёен, хе мақсад ки мо чемпионои сари табақем да мақсад. Хай бо чихела. Зинда бошен, сарбаланд бошен бародари азиз. Акай кучкар номеро та тема акаҷон. ҳол дертарак метавам, барое ки ҳозир номер метавам иҷа занговат бисёр мешавад, часпиданак бо вообще бисёр мешавад, баъд некрасива мешавам. Салом кучкар, салом аз номи бачаҳои Якутия. Акай кучкар чанд солаед? 30 солаам. Акай кучкар номеро та тема ака гап нест. Охирида кучкар як бор бугу Шафтолубоғи зинда бошен. Бачаҳои Шафтолубоғ зинда бошен. Салом алейкум акай кучкар биги дега. Акай кучкар номеро та гап нест. Ман гуфтам какаҷон. Кучкар брат дар киҷоҳои наметоӣ я занг намезанӣ? Занг мезанам. Сколько лет кучкар? 30 год меня, 30 лет. Амхели мешавам, амхели да? Ҳамун машара даф кунен ака чо мекунен дар байни мардако? Вай хай хутон фаҳмем кияй вай охе. Самандар аз номи бачаҳои амак салом расон. Гап нест. Акай кучкар номеро та тема. Худо нигаҳбонат боша. Акай кучкар дӯстут душманут кур шава. Азор аҳмад мегӯяд ку чароғеро ки ҳези барфурӯзад, ҳар он кас пуф кунад чашми душманотон. Ҳамаи шумое ки дар ҳаминҷо моро тамошо дорен, чашми душманотон пажарник шаванд. Салом акай кучкар, хеле сафед шидаи баъди ҳамун моҳика. Вале шумо намедонед ҳозир мо як челленҷстопи дига буд. Баъди челленҷстоп рафтем рӯ пура тоза кардем, ҳама як чизои шаклиги буданд дар ӯ. Пага саҳар насиб бошад бародарои азиз. Челленҷстопа касе интизорай, пага челленҷстопа сар метавем тамошо кунем. Бародаро чиба ин қадар одамо дромадиан просмотрит кардесиян? Лайк чота 149 та. Лайкора биҷиқен. Кучкар стоп ина. Акай кучкар оиладорем, худо ба шукронаи Аллоҳ соҳиби зан фарзанд ҳастем. Худованд ҳар касе ки оиладор неста, зан надоранд, соҳиби зан шаванд, соҳиби фарзанд шаванд, мо дар тӯйшон бирем рақс кунем. Файзободӣ нестӣ? Не акаҷон. Туй барои ошхирӣ мери? Раҳмат кучкарҷон, ташаккури зиёд, зинда бошен сафарҷон. Ҳамун машара даф кунен аз ҳаминҷо чо мекунад дар байни мардаку гап нест. Чи гитламо машамур. Машамур ту. Гап нест дӯстони азиз, бародарои меҳрубон ки моро қадар дастгирӣ мекунед ва подписатсия мекунед ва дастгириҳои шумо беҳад зиёд барои шахсан барои ман бисёр мара дастгирӣ кардаген. ҳоли баъзеҳо гуфтестанд ки подписчикота нишон те, ҳоли як рӯзе нишон метавам, баъд худтон мебинед ки чӣ қадар мара шумо дастгирӣ кардаген. Ин ҳамаш як сюрпризе. Акай кучкар мара стоп кардам. Гап нест. Зинда бошен. Чӣ ба намехонӣ? Навиштагум ҳамаро хондестем Юсуфҷон. Кучкар як хитоӣ бигӣ. ҳамин стоп челленҷа як-ду моҳ давом те пол сафед мешавад кучкар. Гап нест. Стоп.
салом созӣ радной мешавам. Кучкар я шери боз омадама бухон ба алам тенҷи бад мешавам. Боз омадам ай ҷони ман, боз омадам, боз омадам. Кучкар биги дега гап нест. Стоп кучкар, ман як мухлисат, номам Сират, даман чи продавец дар кор магазин. Бародари азиз, ина Максим бародари азиз моне ба хиёлам дар шаҳри Москва мехоҳад ки як продавец, яъне ки як коригар бигира. Марҳамат муроҷиат кунеша. Ина ака номеро табумон. Касе ки кор кофтеса боша ҳатман занг мезанам. Ташаккури зиёд бародари азиз. Акаи кучкар. Гап ёq. Гап ёq. Вой мана. Вай мана қадрдонлара. Гап ёq. Ҳамшари кучкар барор чи барбарсити ба пеш чуа аҳволпурсӣ намекунӣ. Силемушка гап нест. Аҳволпурсӣ сделаем ку. Кучкар байти байди хитои хун гап нест. Номерота парто гап нест. Мехонем. Кучкар мемри мара салом бугӯй. Сабинка. Ина намурда салом гуфтем. Сабинка салом. Акай кучкар сози тенҷи брат. Акай кучкар сози тенҷи брат. О бача я гапа дубур гуфтае ку. Тағаймурод хуш омадӣ бародари азиз. Зинда ва сарбаланду хонаобод бошем бародари азиз. Бародаре ки дур аз Тоҷикистонанд. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. Ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. Модарое ки дар ғарибиянд кор ва фаъолият мекунанд, зиндагӣ гуфта, худованд нигаҳбонтон боша. Ҳама каса бародари азиз, як дуо мекунем ки мардуме ки бародарое ки дар маҳбасанд иншаалло дар озодӣ бубироянд. Худованд ёру мададгори ҳамаи шумо бародари азиз. Зинда ва сарбаланду хонаобод бошен. Оли бо насиб боша прямой эфир мекунем ва ба ҳатман чақчақ мекунем. Касе ки подписатсия кардагӣ нест, бояд боридга ногуфта намонад, подписатсия бикунен ҳатман. Ва инамиҷо ҳозир 200 лайк мешава, ман мебурам ина. Ина 197 шид. Ҳазор раҳмат. Ташаккури зиёд бародари азиз. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. Бародари азиз, пага насиб боша. Соатҳои 9 Тоҷикистон, 7 Москва челленҷ стоп меброя. Ма шав чиша сар метам, премиерша сар метам. Бидурен дар ҳамон премиершам читона лайкотона бумонем бародари азиз. Инамҷа чанд кас пурсида ки номеро чанда. Бародари азиз, номерои ма 943 15 16 17. Боя боридган мегум 943 15 16 17. ҳазор раҳмат барои дастгириётон, ҳазор раҳмат барои лайкотон. Ина 200 гуфтем, 221 ташид. ҳазор раҳмат. Ташаккури зиёд. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. Бай бай. 943 15 16 17. марҳамат. ҳар касе ки мехоҳад занг бизанед, марҳамат занг бизанед. Чақчақ мекунем. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша.